мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ оид ба ҷудо дар Душанбе имсол таҳти унвони Душанбе Grand Slam 2025 рӯзҳои 2 ва 4 май доир мегардад. Барои варзиши кишвар ба вижа Федератсияи ҷудои Тоҷикистон мояи ифтихор аст, ки Федератсияи байналмилалии ҷудо бори дигар ба кишвари мо чунин масъулияти бузургро бовар кардааст. ин нишондиҳандаи эътимод ба сатҳи баланди ташкилотӣ ва рушди ҷудо дар Тоҷикистон мебошад. ҳайати мунтахаби ҷудои Тоҷикистон барои ширкат дар мусобиқаи Grand Slam Душанбе муайян шудааст, аз ҷумла 28 мард ва 9 зан ба ин чорабинии муҳим рохат гирифтанд. 37 нафар ҷудокор имсол дар Grand Slam Душанбе Тоҷикистонро муаррифӣ хоҳанд кард. Аз ин шумора қариб дар ҳамаи вазнҳо 4нафарӣ мебошанд. умедвор ҳастем, ки варзишгарони тоҷик дар ҳузури мухлисони ватанӣ рақобатҳои арзандаро нишон хоҳанд дод. Тоскулоҳи бузург ё худ Grand Slam мақоми силсилаӣ дошта, дар ин мусобиқа варзишгарон метавонанд имтиёз ба даст оварда дар радабандӣ мавқеи худро беҳтар созанд. ҳамзамон иштирокчиён бо мукофотҳои пулӣ қадрдонӣ карда мешаванд. бино ба иттилои масъулини соҳа, ҳайати тими миллии кишвар оид ба ҷудо тамринҳои дастаҷамъонаи худро дар клубҳои ҷудо ва толорҳои варзишии кишварҳои пешрафта дар ин самт баргузор намудаанд. интизор меравад варзишгарони мо ба дастовардҳои арзанда ноил бигарданд. охир машқҳои дастаҷамӣ бачаҳо гузаронданд ин дар Токио, дар яке аз университетҳои зуртарини ҷопон Осака буд, ки зиёда аз 20 рӯз ҳам мардон ва ҳам бонувон машқҳои дастаҷамӣ гузаронданд. ҳамчунин мо дар Муғулистон 10 рӯз будем, дар шаҳри Боку ва дар шаҳри Тошканд ва дар худи Россия, яъне дар шаҳри Иркутск машқҳои дастаҷамӣ ҳам физикӣ, ҳам оиди техникӣ гузаронда шуд. Тоҷикистон давоми 3 сол мешавад, ки мизбонии чорабиниҳои бошукӯҳи сайри ҷаҳонии ҷудоро ба дӯш мегирад ва дар 2 мусобиқаи қаблӣ теъдоди варзишгарони кишварҳои гуногуни ҷаҳон хело зиёд буданд. айни замон барои ширкат дар Душанбе Grand Slam 2025 аз 27 давлат 246 варзишгар дархост фиристодааст. дар як муҳлат ҳам чемпионати Азияро мондагии IJF ва ҳам чемпионати Европаро. ҳар дуи чемпионатҳо боз баъди 3 рӯз боз мусобиқаи даставӣ мегузаронанд, ки ин муҳлат то 29-30 ташкил медиҳад, ки Grand Slam Душанбе 1 числа аллакай оғоз мешавад. лекин дар мо мебинем, ки зиёда 250 варзишгар, ҳам мардон ҳам бонувон дар баъзе вазнҳо ҳастанд, ки бисёр истораҳои нағз омадагӣ аст, ки ман фикр дорам, ки бисёр як муҳорибаҳои нағз мешаванд. Тоскулоҳи бузурги Душанбе на танҳо як мусобиқаи сатҳи ҷаҳонӣ, балки як имконияти нодир барои тарғиби варзиши ҷудо дар минтақа ва баландбардоштани обрӯи варзиши Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ хоҳад буд. ҳаводорони ин риштаи варзиш дар Тоҷикистон кам нестанд. имкони хубе пайдо мешавад, ки рақобатҳои чеҳраҳои намоёни ҷудоро аз наздик тамошо намоянд.